истиқлолият яке аз неъматҳои бебаҳое аст барои миллати тоҷик, барои тоҷикистони азиз, бахусус барои рушду нумӯи соҳаи фарҳанг дар тоҷикистони азиз. аз рӯзҳои нахустини корияшон асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои муаззами миллат ҷаноби олии муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба соҳаи фарҳанг таваҷҷӯҳи хоса зоҳир карданд. махсусан мақоми давлатӣ гирифтани шашмақом, фалак, чакан ин яке аз дастовардҳои бузург аст ва сатҳи байналмилалӣ гаштани ҷашни қадимаи суннатии мо наврӯз. ин хеле дастовардҳои зиёде аст дар даврони истиқлолият. ҳамон як ҷумлае ки асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ дар рӯзҳои аввали корияшон гуфта буданд, ман ба шумо сулҳ меорам. вақте ки сулҳ пойдор бошад, тинҷӣ бошад, оромӣ бошад, фикр мекунам ки дар ҳама соҳаҳо фаъолияти хуб ки назаррас мешавад, дастовардҳои хуб ба даст меояд.